Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмураз. Яхуш омадем ба канали мо. Бародаро, наворо сар кардем аз молбозори Қумсангир. Рӯзи якшанбе, якшанбазори Қумсангир. Ай асп наворо сар мекунем бародаро. Аспи савдошидагӣ, аспи нари 5 сола. Аспи алла 17000 сомонӣ савдо шид бародаро. дар молбозори Қумсангир. Бародаро, лайкоро фаромӯш накунед. Касоне ки дар канали мо меҳмон аст, ба канал обуна шавед. Дар комментария фикрҳои худтонро нависен. Комментария навистан душвор боша бародаро, якта смайликам зада бире меша. Навора пурра тамошо кунем, мо навора сар мекунем. Ина молои шведи тоза омада, ҳозир мерем навор мекунем бародаро. Бина бародаро, ғуноҷинои шведи буғуз. иш 7 моҳ буғузай. ира чанд гуфти яка нарша? 33 40000. Наиш 40000. 40000 наи ҳардуш 33000. ина бародаро моло ай қафош. Ана иш 40000 будааст. Ира пародаш беҳад хушрӯбай. И чанд моҳ буғуз? 5 моҳ. Иш 7 моҳ? 3 моҳ. 33 не иш 7 моҳ буғуз бародаро. Иш сина када тайёр шуда уже. швидои тоза. Бозор чӣ кадан ака? Бозор 28. Иша чӣ? 29000 вайша 34000. швидои тоза. ина бародаро гови сирхала. Сирхала лекин пародаи аниқша намедорем. Ягон парода қати чалишай. Ягон кас шинохт навиша. 18000 муомила дора. гусолаш мудай. Мудай, а? Гусолаш мудай. Шириш чанд қай? 8 литр саҳар бегем. Чочоша бинед. Дарози хушрӯай. Бозор чанд қарадид? 15000 бозор қарадид бародаро. мола хушрӯ тамошо кунед. Молбозори Қумсангир. Ҷайҳун. бародаро, ина бо ғуноҷинои шведи буғуз. Наиш 4 моҳ буғуз, наи қафонги 6 моҳ. 30000. ҳарчам 30000 ана? 30000 ан муомила дора бародаро. Мана иш бо калонтар будааст. Ягонта зоидагия? ҳардушам якум шай, а? ина дандонош бародаро. Тамом рама. Бозор чӣ кад ака? Бозор ам раиска кудаги. Ку раис 45, а? Ҳар душа якҷоя 45000 бозор кадаги бародаро. бародаро, ина говои маҳаллӣ савдошидагӣ 18000 савдо шудааст. гусолаш буқача. Ина широш ҳозир холӣ кадааста бародаро. 18000 савдо шудагиай. гусолаш буқачаи хушрӯакай. иш бародаро 14000 савдо шудагиай. ҳам саҳар бега аз 3 литр то 5 литр говои маҳаллӣ. ҳамин қабития 100%. Хоб бародаро, ина гови гусоладори Карпат. Гусолаш муда ина. Гусолаша нигоҳ кунед, чӣ хел хушрӯча.
Mana cho'chosh barodaro. Narxa 25000 mega barodaro. Muomila dora bozor. Ay 20000 sar kadagi to 21 kadagi ay. Sahar savdo kadagi ay barodaro. Avada nadadagi. Ho'li ham akut har kas har xil kadaysa. YouTube'da jiramiz. Ha. Ina. O barodaro shirish aniq nabude ast. Shirish aniq nabude ast, neke govi yoshay. Ho'li jishdagi ham nestemlagan. Bu solash ho'li ina nofosh qaldidagi nes. Solash nofsh istodagi ho'li. Barodaro buqo baroy bastan savdo shidagi 9400. Ish 9300. Mana isham 9400. Ne? Baroy bastan xarid ast. Barodaro savdo shidestam ne buqay surx ala. 46 xaridor pursidesta kilo barkash. 48 sohibi mol mega 48 bigi mega barodaro. Barodaro ина як подписчикмон буқа доштааст, буқаи фурӯшӣ, буқаи нимтайёр барои бастанам меша, барои гӯштам. Хоб, нақш чанд пул ака? Ҳами қариб када гавзанда? 15000 када иста, 360 кило. Вазн зинда чанд қа мети, хелида чанд сум мети? Ҳами ҷои ҷанг шуда. ҷои ҷангиш 15 метем бошад метем, набошад. 15 боша мете, кило баркаш чи? Кило баркаш 46. 46 ҳа? Рақами телефона гавзам ака. 934 13 80 ҳа? Ина бародор, дигим буқаша тамошо кунем ака. Иш бо калонтар аст, сия. Қафо ябор тамошо кунем. Ина дарозиша, калониша хушрӯ тамошо кунем. Ира нарша гавзам ака. Ахирша бугумо. Ҳо. 18000 ҷои ҷангша, килош чанд ғайра? 415 кило. Кило баркаш чанди мети? Кило баркаш бозор 45 кад, 45 боло меброя. Тамом ака. Ина ҳамин рақами телефон ду буқа одами буария метавонед харидорӣ кунед бародар. О бародаро савдо шудеста унаи буқа барои бастан. 14000 ҳамин савдои сахт кадеста бародар оз надодеста 14000 да. Буқа барои бастана. Ина. Тайм не акай. Ина бародаро. Гусалаи ширхур. Гусалаи ширхур 1700, гусалаи мода. 1700 харидааст бародаро. О бина нархи барро. Но нара мода. Мода. Чанди гуфти? 1200 муомила дора. Чанд моҳан? 3 моҳа 3 моҳа 4 моҳа. 1200 муомилаш ҳаст. Бозор чанд ка? бозор 1050 кадаги я бародаро. О бародаро нархи буқачо. Кадомаш ҳафтиним? Сияша? Ҳардиш ҳафтиними муомила дора. Бозор чанд кад ака? Бозор? бозор тараши 5 яҷоя? яҷоя 11000. ҳардиш яҷоя 11000 кадаги я. Панҷиними. ҳар ҷо яҷоя 11000. Ози бохша тоқа сияра 57 карисан. 5700 ира кадеста бародаро. яҷоя 11000 кадаги я.
нархи бухача. Savdo shiresta gusalacha. Nara bухача budast. 4000 kadestan nadodesta barodara. 4000. Sahar mega 45 dana dodam. Ozi 4000 kadestan nadodesta 4000. Bухача. Ne faqat mola. نه که مولا من نمیفرام Barodaro savdo shid g'unojincha. 4900 somoni savdo shid. Ina sumsha hisob dora. Mana 4900. Ina sumsha hisob dora.